салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар намуди имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бинед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. дастгирии шумо бораи хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамаи мо дар экран мешаванд. ба тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш 20 сомай. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. рафтем навора тамошо мекунем. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, Заринкӯҳ. 7 сотиқ замин ду дар хона фурӯхта мешавад бо нархи 45 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, мега соҳиби хона, ва ремонти хубам дорад. харидори аниқ бошад. рақамаш дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 102 микрорайону пушти ресторани Шаҳриёр. якхонага квартира дар 6 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 125 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳошамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳоло коробка мебошад, ремонт надорад, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, Шамсиддини Шоҳин. ду хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳошамаш 100% аст. хона ремонти хуб дорад, харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин, 10 микрорайон. якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 128 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳошамаш 100% аст. хона ремонти нави замонавӣ дорад, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 3 микрорайон. 6 сотиқ замин, як дар хона фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳошамаш 100% мебошад. хона фурӯхта мешавад. срочна, харидори аниқ бошед. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, маҳаллаи Лесхоз, Водник. 6 сотиқ замин, ду дар хона фурӯхта мешавад бо нархи 146 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳошамаш 100% аст. ремонти хуб дорад, харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ёвон ҷамоати Чоргул. 4 сотиқ замин, ду дар хона фурӯхта мешавад бо нархи 70 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳошамаш 100% аст. хона ремонти хуб дорад, харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, повороти Ленинград, центриш даҳаи рӯбарӯи беморхона. 3 сотиқ замин, 4 дар хона, кухни, баня дар дарунаш ва дорои подвалам мебошад. фурӯхта мешавад
با نرخ 240,000 سامانی با سودا می شود. آب سوئد حجت دارد گردی حولین محکم می باشد. ریموت خانه میانه می باشد. در نزدیکی خانه مکتب بانک داروخانه می باشد. خریداری انیق باشد رقمشان در روی اکران می شوند. زنگ زنید از صاحب خانه معلومات بیشتر را دسترس نمایید. رقمشان واتساپ دارند. از نام کانال گپ زنید به شما انشالله ارزان میکنند. تشکر زیاد دوستان عزیز. این خانه زمینی فروشی قرار دارد در شهر کولاب. 5 سوچیق زمین، 4 در خانه، کخنی، 2 حمام بیرون و در درون دارد. حاجت خانه، طهارت خانه، هضم خانه و باز یک خانه دیگر برای زمستان گذرانی دارد. تخانه چایلاب دارد. در نزدیک خانه مکتب 4 بیمارخانه می باشد. فروخته می شود با نرخی 250,000 سامانی با سودا می شود. آب سوئد دارد. خریداری انیق باشد. رقمش در روی اکران می شوند. زنگ زنید در صاحب خانه معلومات بیشتر را دسترس نمایید. از نام کانال گپ زنید به شما انشالله ارزان میکنند. در رقمشان واتساپ دارند. تشکر زیاد دوستان عزیز. باقی در امان الله باشین.